Салом дӯстима, салом ба ҳама бародаро. Ана ина видео кардам бародарҷон, гапта рад накардам, то што ту гуфтӣ ки ами камфорко чихе тарзи прямой каданша ба ман нишон те. Нигоҳ ки ман ба ҳар як тайтам нишон метиҳам, и проблема нест, и вазифаи ман ай. Ман бояд аками таъмирора ба воситаи бепл гуфти гапо да ҳамин сайт партон шумо ёд гирен. Хуб дӯстои азиз, канала дастгирӣ мекунем, подписатсия мекунем. Ягон гапи шуморо ман не намегум, ай дастам омодагира ба шумо видео кардан мепартам. Фақат ай шумо як ҳаракат ки ҳами канали ман мисол бихеза 1000 шава хатиабе мада басай. Ана нигоҳ кунед дӯстони ман, якмаш ин чиз дар кор нест прямой кардан. Барои ту мисол як кор мебури, як ҷо мери, ҳамин чиза ту хостести ки ма прямой кардан ба ту нишон диҳам. Нигоҳ ки бародарҷон, ин ягон мисол проблема нест. Ин чизо не ки то што ту тарафи чишам фикр када, то што ҳамин чиз и камфорка, ида и мисол газа чиз дорада хелаш. Ака намедонам ин худат чихелай не ки важниш ҳамя и чиз хубаш. Ма чихеле ки мечтара нишон дода будам бародар. Ана да ҳамин каналам ҳастай, дри видеом будро ҳамун прямой тарзи прямой кардан. Ана гуфтагием да ки чихе мисол прямой кардан дар кор. Ами ана ира мисол чихеле ки ина 1 2 3 4 шона ҳами дора. Ҳами 4 та омадагиай да переключатель дар омадагиай браҷон. Ина ма ҳозир ана бигем тарафи суратчам кадагиам, навистагиам. Ана мисол кадомаш ки чихе пайваст меша, ҳами 4 та симе ки ту мебинӣ, ҳамиё тенай дӯсти ма. Ана ино мисол ай тарафи дасти чап мерава. Ҳозир ман ин дрной мечтара нишонтон метиҳам. Нигоҳ кунед, ина 4 та, ино ҳар сеш санҷидестем. Ана ҳар 4ши мисол тенай. Ана ки нигоҳ кунед, ин дри ами мисол чихе туғурӣ мегирад, чихе тарзи кор карданшаву ана мегзарем дар қисми диюмаш. Нигоҳ кунед, ина дидиа метавонед намихе нигоҳ ки ту прямой мекунӣ, ин дрында чанқа чиз дора. Ана ки нигоҳ ки дӯсти ма, важни дарс монда мегзарем. Ина нигоҳ кунед, ин нақшаҳои дрнаш, ӯ сирхи переключателя нигоҳ кунед, накунед. Ина нигоҳ кунед, ина 1 2 3 4 тарафи тен навистагием, и уже метавона ҳами ҳар се ҳами як ҷо кун, ина 220 шане, ай тарафи 220 кадагием, иша вапша чақа нако. Она нигоҳ ку, ай тен навистагием ки стрелка кадагием, бо ина сирх кашидагием, ҳами 1 2 3 4 ҳамун ҳар чорша якҷоя кун, ҳамун тени ту полни рост прамой меша, мақсад сип сирх меша. Ӯ чорумгиша назан, вай чиай линияи лампучка бояд даргира ку. Ҳамун мисол анаму инае ки тарафи ина 220 кадагием, стрелкаи сирха нигоҳ кунед, тори сафед дай, уҷам чиай ана лампучкашай, ана просто перемичка ба фаза омадагия. Ина нигоҳ ки сафед амхе рафтагия. хушрӯ аҳамияте бародарҷоно. Ана ин тараф уже 220 шнурда, иноро шнурам сахт накунед, фақат тарафи тена. Ина миқад сахт кунед бародарҷон, ҳамин кортон буд меша. Хуб, раҳмат. Чизе нафаҳмидӣ, номером 085 77 90 91 WhatsApp да бинавис, ҷавоб мегардонам. Раҳмат.